Ду бор мишта шагам анор обашун ока чанд та аскар мурдаги, чанд та зинда баги фаҳмидаги. Легенда. Ну, это неправда? Ам хеле бо як хеле гито филм гӯ ва мефаҳмам ки Амир Темур пеш аз ҷанг рафтан мегӯяд, Амир Темур солдатош анҷа санг кишта рафтаги. Гаштамда санга партофтаги. Аммо сангаш мурда Амир Темур вайш Солдатош. Акун Амир Тимур каракарай намедонистаги. Ҳатто Медонистаги. Олим будаги. Аз солдатои ҳамаи аҷу тӯб кардан якмаш имконияташ. Амир Темур ҷо похода кунад, ҳамун визит мекардаги 10 000, 20 000, 30 000 ҳамун лашкарбошо бояд. Ҳамун ки тараф ин тараф мекардем, ҷумҳур мерафт, аскари тӯб кардан ҳеҷ ма ҳеҷ Самарқанд ҷамъ кардан дар кор набуд. Акун дег гӯем агар бед шумо Амир Темур 200 000 зиёд солдаташ баги, 200 000 зиёд баги. Бед акун 10 000 аскара тасаввур кунед, чӣ қадар одам мешавад. Агар ин дег гӯем агар, ин дег як садта дакор мешавад. Ҳамон шумо гуфтаги берса, ин мӯликаса гӯшаш ба хеле легенда монда рафтаги. Красиво, но неправда. Табиӣ санг, табиӣ санг ҳам хеле дараша бурида. Чизи нависагӣ. Пул. Агар Дар Самарқанд таваллуд шудагӣ? Дар шаҳри Сабз. Шаҳри Сабз ё Самарқанд 90 километр. Ин ҳамон вая хобгоҳҳоя ваяш фоидаи мур аст. Ҳа, ҷон, гостиница, чизи мохона. Муҳаммад Муҳаммад Ғазнавӣ аввал. Набереш. Ҳамон 29 солашро Озарбойҷон ба дунё баъд ҷасадашро Самарқанд ҳисобида худо сохта мақбараи давлатшо мекарданд. Ин ҳамаи мақбараи Амир Тимур аст. Ман инҷа Амир Тимура эваришон Абу Саид ва Абу Саиди занакашон ба фарзандашон гирондаги ҷой. Ҳамон вақт мӯл фарзандашон баги, лекин мӯл бачаҳо ҳамон вақти ёшгишба аз дунё омадааст. Ҳамон вақт ваксина набудаги. Омадан мумкин инҷа? Ин ҳамон мӯл бачаҳо ҳамон гӯдакошон ҳамон 14 сола то 15 солаша мурдаги, барои ҳамон дарунбаги қабрҳои санг, қабри сангу ин ҳамаша майяша мурдаги. Абу Саид занакашон ва панҷ нафар ёш мурдаги гӯдакошон. Ин гӯдакоя қабраш. Ана шетбесудаги Шитбайди Султон ва Мирзо Улуғбека духтарашон. Шумо забони форсия хонда метавонед? Ҳамҷа чӣ нависагӣ? Не, он арабӣ хонда наметавонад. Арабӣ хонда наметавонед? Вай забони форсӣ нависдаги, арабӣ алфавит. То русо омадана ҳама чӣ мегӯяд? Арабӣ менависдаги, арабӣ алфавит мехондаги. Дарун боз медарем. Лекин Ё фарзандошам? Арабия намефаҳмад, аз барои кириллический алфавит o'zgartiradi. Эвара, эвара. Абу Саид, эвара, эвара бачош. Майса майса қабр ёшгиш мурд. Вақти гӯдакиш. Дар қабри Амир Темур дар. Аиша Султан Бегим. Бегим. Робия. Падарат аз тоҷикон каламанора месохт. Тоҷикон. Амир Темур, ин ҳавоя? همین مقبره بیشتره بیداشت تا ما فقط همین مقبره جای کود جوش رستم میکرد تا حاضر ایستادگی جوش یعنی زرد بگی امارات اینا همش ویران شد رفتیم انشاءات من این طرف چپ دو قوت مدرسه راست با خوابگاه پیش بگی دو میناره دیگه و قوتهای مینار یا 1821 سالda زلزله ویران شد. پیشتاqa darvozashda همین بینای ساختگی ustoyi nomashini nestagi Muhammad bin Mahmud Amali Isfahoniy degan Eron Isfahon degan shahrashondagi Mahmud degan usta tarafi soxta soxtagan. Bo'lishi menga xatga nima kor.